Маҳаллаи Тиллокон беҳтарин маҳаллаи шаҳри Хуҷанд дониста шуд. Масъулини ин маҳалла дар озмуни вилоятии Оила, кӯча, маҳалла, деҳот ва шаҳраки беҳтарин иштирок намуда ғолибиятро ба даст оварданд. Бино ба маълумоти раиси маҳаллаи мазкур Баҳри Нисо Собирова, ин соли дуюм аст ки маҳалла дар шаҳри Хуҷанд сазовори ҷойи аввал мегардад. Вай давоми солҳо ба хотири обод намудани маҳалла корҳои назаррасро анҷом додааст. Дар соли ҷорӣ албатта мо барои дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани 1300 рӯзи ободонӣ бисёр корҳои ободониро дар маҳалла ҷорӣ кардем. Асосан бо раисони биноҳои истиқоматӣ мо ҳамкорӣ намуда ҳар ҳафта рӯзи шанбе, баъзан рӯзи якшанбе ҳам шанбегиҳо ташкил намудем, ки дар натиҷа мана бисёр домҳо обод гардидам. Мо мисол оварда метавонем доми бинои истиқоматии 37 ки мана ҳам намуди берунии онро мо рангубор кардем. Мана дарахтҳои ҳамеша сабз шинондем. Мана сокинонашам ҳамеша дар ҳар масъалаҳое ки мебарояд албатта моро дастгирӣ мекунанд. Шартҳои озмуни вилоятии Оила, кӯча, маҳалла, деҳот ва шаҳраки беҳтарин, тозагии маҳал, сафи шахсоне ки ба ҳунармандӣ машғуланд, муассисаҳои таълимиву тандурустии замонавӣ ва ғайра иборат буд. Дар маҳаллаи Тиллокони шаҳри Хуҷанд зиёда аз 11 000 сокинон истиқомат мекунанд. Шумораи хоҷагӣ 3960 нафар, шумораи мардҳо 4832 нафар ва шумораи занҳо 6747 нафарро дар бар мегирад. Аз инҳо 234 Оила гирандаи кӯмакгулии иҷтимоӣ мебошад. Бояд қайд кард, ки ба маҳаллаи Тиллокон микроноҳияҳои 12 ва маҳаллаҳои навбунёди 14 ва 15 низ дохил мешавад. бунёд гардидани иншооти обтаъминкунӣ дар маҳаллаи Тиллокон ки бо баробари истифода бурдани ана ҳамин иншоот аллакай маҳаллаҳои навбунёди 14 ва 15 бо об таъмин мекарданд то ҳатто то маҳаллаҳои 4 ва 5. Албатта якбора не, марҳила ба марҳила аллакай мана сар мекунанд об таъмин кардан ба саркатосиям. Дар маҳалли 14 ва 15 72 оила иstiqomat доранд ва то бунёд кардани ҳамин хонаҳои худ ва то ба истифода додани иншооти обтаъминкунӣ онҳо бо оба худошон мехариданд ва аз ҳисоби худошон обод карданд. Анакун ки мана шумораи сокинон дар он маҳаллаҳо бисёр шуда истодааст. Албатта аз рӯи зарурат ҳамин иншооти обтаъминкунӣ ба истифода дода шуд. Бино ба маълумоти раиси маҳаллаи Тиллокон Баҳри Нисо Собирова, сафи ҷудошавии оилаҳои ҷавон низ дар ин маҳал кам ба назар мерасад, чунки ба хотири пешгирӣ аз вайроншавии оилаҳо масъулин корҳои тарғиботиву ташвиқотиро байни сокинон зиёд мегузаронанд. Дар назди кумитаи маҳалла шӯрои занҳо амал мекунанд. Сони дар назди кумитаи маҳалла шӯрои муросакорон ҳастанд ки аз ҳисоби шахсони рӯзгор дида собиқадорони меҳнат онҳо ҷалб карда шудаанд. Онҳо вақте ки оилаҳо носозиш пайдо мешавад, албатта мо даъват мекунем, онҳоро суҳбат мегузаронем, то ҳадди имкон ҳаракат мекунем ки оила пош нахӯрад, баръакс боз асари нав барқарор шавад. Давоми соли гузашта дар ин маҳалла 11 адад биноҳои замонавӣ қомат рост кардааст. Дар нақша боз бунёди 3 адад биноҳои нави замонавӣ ҳаст ки онро соҳибкорони ҳамин маҳалла мавриди истифода қарор медиҳанд. Сокинон дар ҳамкорӣ бо кумитаи маҳалла баҳри озода будани ҳифзи муҳити зист кӯшиш мекунанд. Саиднисо Мансур ва омӯзгор дар муассисаи таълимии рақами 9 шаҳри Хуҷанд соли 33 сол аст ки дар ин маҳал зиндагӣ мекунад. Вай мегӯяд барои ободии инҷо ҳамеша саҳми худро мегузорад. саҳми сокинони маҳалла бисёр аст. Масалан дар шанбегиҳо, дар иду айёмҳо мо албатта чорабиниҳо иштирок намуда ба роҳбари яъне ки раиси маҳалла дар маҳаллаи Тиллокон Собирова Баҳринисо ёрдам мерасонем. Мо аз ин хеле ва хеле хурсандем. Дар ин маҳалла 6 адад майдончаи варзишӣ барои ҷавонону наврасон амал мекунад. Дар соли гузаштаи 2020 2 адади дигар сохта ба истифода дода шудааст. То охири соли 2021 бошад боз 3 майдончаи варзишии замонавӣ сохта мешавад. Маҳаллаи Тиллокон аз соли 2013 инҷониб ташкил ёфта фаъолият мебарад.
то ин там ин маҳалла ба монанди маҳаллаи 8 ва 3 микроноҳияҳо ба тобеати корхонаи давлатии истифодабарии манзилҳои қитъаи як соҳили ростбе нигоҳ мекард. пас аз оне ки бо амри ҷаноби оли муҳтарам пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мана амр баромад барои ташкил намудани кумитаи маҳаллаҳо дар шаҳри Хуҷанд дар қатори дигар маҳаллаҳо маҳаллаи Тиллокон низ ташкил ёфта то имрӯз мана фаъолият бурда истодаем. бояд гуфт ки маҳаллаи Тиллокон ҳам дар озмуни шаҳриву ҳам вилоятӣ ғолиб дониста шуда 6000 сомонӣ аз озмуни шаҳрӣ ва 2000 сомонӣ аз озмуни вилоятӣ соҳиби маблағ гардид. ба гуфтаи раиси маҳалла маблағро барои ободии ин макон истифода мекунад. инчунин нақша доранд то 30 солаги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ободии маҳал роҳҳои байни биноҳоро низ мунфаъ шунанд. гузориши Ганҷина Олимова, Эмҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии хабар.